ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ аст бадро Opel Astra F ки дар кузуфи седан соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абиём мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин амхали радной краска, 4 диска дорад, 4 балонаи 80%, ҳуҷҷат ҳам дорад, неки нагуфтанд чанқа, неки ҳуҷҷат дорад. мошин мега нахада мактофонамаш кор мекунад, 4 дискаҳои маладожни срочно мефурӯшад мега бо нархи 24000 сомонӣ бародарон, бо арзона мешавад. 93 сол Opel Sedan қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе, ба кадоме ки маъқул аст дар рақамошон мегафона кор мекунад. вариантҳои алиши ҳам ҳаста, мега ягон Opel Caravan ёки Toyota Mark II боша мега алиша мега кадоми сумкат мекунад, арзон мешавад. дигар маълумотои пурраша аз рақамои поёнбурда мегафон астра гирен. шумо дамагар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маълумот сурат маълумот чароӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкотон монем ва навора подлиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ВАЗ 2107 молодёжни астае ки соли барои 2009 солае ки сӯзишвориш бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотораш 1.5 литра, коробкаш механикай, мошин мега сенсериш нахаду мега коробкаи 5 тага мега соҳибшум. аккумулятори пачка мега задаги аст, мотор соза мега 03 бадун азиз. инам хел балонои нав дорад мега 4 диска, радной краска сафед, мошин мега нахаду. дигар маълумотои пурра мега омада аз пеш бине мега кадоме ки мехарад, яъне кам карда одамони харидор арзонам бо ягон сум мешавад. нархи мошина 12000 сомонӣ гузашта ки 2009 сола бадро мошин боша дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо ҳам хали ВАЗ 2107 бе расход бе мисол камбудии лозим аст, ина рақамҳои мегафоншон наистага метавонед тамос гиред. бисёри баъд арзоне камтар мекунанд дар назди капоти мошин. тоқа одамони харидор занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ВАЗ 2110 ҳаста ки мошинои маладожни советский чӣ хеле шумо дар комментаре хоҳиш кардем ки монем. соли барои 2001 солае ки сӯзишвориш бензини холе, абиё мотораш 1.6 литр, коробка механика, системаи мошин беҳтарин, нахадо мега соҳибшум. 4 дискаҳои престиж, 4 балонаи 80%, чихолои нав, салон тоза, мактофон, радной краска, ям хели золотисти ранги серебристи двойной света, ям хели ранга бадон, ям хели краска. мошин мега нахаду. срочно мега мефурӯшем бо нархи 13000 сомонӣ бародарон, бо кадоми харидори аниқа мегад омада аз пеш бина маъқулшон шид, арзон карда метиҳем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ба кадоми шумо агар маъқулай харидор ки бошед ягон маълумотша фаҳмидан, ина рақамҳо билайншон навистага аст, метавонед пурра маълумотша аз рақамошон гирен. агар шумо дам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, инам хел сурат маълумот чароӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламада фурӯшта мегузорем. фурӯшии навбатӣ аст бадром Hyundai Starex ки мошинаи мусофиркаш соли барои 2000 солае ки сӯзишвориш дизелае. абиё мотор 2 литр, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин инам хели сайстенияи чӣ хеле ки дар сурат мебинед. 4 балонаи средни, 4 диска, мактофон, салон тоза, скамейкосоз, мошин мега нахаду. нами лаки пешаш кам-кам сухтага бадун азиз, яъне ки я лакш мезанед ёки хайхтор бинед. мошин мега ҳолати хуба мега нами хел сайстения. тоқа вариантҳои сумкати фурӯхта мешавад. нархи мошин 25000 сомонӣ дӯстони азиз, бо арзонтара мешавад. мошин бошад дар шаҳри Хуҷанд, яъне ки ҳаминҷа қарор дорад. номерошон тиселе ва кадометон маъқулай маърамат тамос гиред. агар шумо ягон мошин хар бошед, мошинои майда ё мошинои буркаш,
дар комментари нависед кадом марка мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем, фақат сабр кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадро Opel Astra F-аст ки дар кузуфи хечбек светои сафед соли барои 6 1996 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. Авиа мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор хадавои кадагия мега 4 чашкаош мегад бутун мега 100%, яъне ки чашкаош ягон варид надорад. ҳуҷҷатҳои мошин бучидаги 4 дискаҳои престиж, 4 балонаи 60-70% дорад. Магнитофон салон ҳамаш 100% мега соҳибшон. 96 сола мега ҳолаташ хуб аст, сироҳшона то қассуми холӣ мега дар кора. нархи мошина 25800 сомонӣ гуфтесиянд, бо бисёри баъд не камтаре дига мега дар назди капот мошин савдо мекунем. ин нархи мошина хичон мондаги аст 25800 сомонӣ. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Конибодон Бардрон. ба кадоми шумо агар маъқул бошад дар номерои тисел истаги аст метавонед пурра маълумот гиред. лайкора гузоред ва навори моро дар ватсаби мо подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ мо аст дӯстони азиз Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2003 солае ки бензини хоилия сӯзи чориш. авиа мотор 1.3 литр экономни простой, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ростига бардори маълумотои баъд пурраи баъд надорем, не ки бо як бор пурсида мегирем. 4 диска, 4 балонаи 80%, кондитсионери электропак кор мекунад. дӯстони азиз ки мошин хеле радной краска, инам хел сайсенай. дар сурат хай катар хиратар овоза бо рафта аз пеш бинем монитор ҳамаш кор коробкаш автомата. нархи мошина 50000 сомон гуфтесиям, бо ай назди капоти мошин ягон сом муомила мекунад. 2003 сол Toyota Corolla. будам дӯстоне ки ҳам хеле арзона коша пристава ин варианту ба шумо агар ки маъқултон бошад марҳамат тамос гиред, номерошон вавиё 918 кор мекунад. боз як бор такрор шава лайкотон нагузоред, барои ки лайкотон хеле сусти бачидаги аст. агар имконият бошад ами силкаи навори моро дар ватсаби мотон подписа кунед. ҳафтум мошини фурӯшии мо аст дӯстони азиз Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечбек соли барои 6 1996 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. авиа мотор 1.6 литри простой, коробкаш механика, сайстени мошин мегад беҳтарин сайстени тоза бе камбудӣ. инам хеле радной краска, 4 қалпак дорад, 4 балонаи 60-70%, салон тоза, магнитофон люк ҳамаш кор мекунад. мошин мегад нахадо меганем хеле тозак омада бо хай аз пеш бинед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, нархаш 30000 сомония ки бародарон бо савдо ҳам мешавад. дар назди капоти мошин мега савдо мекунем, кан карда одамони харидор мега омада бинед. дар ноҳияи Ховалинг 30000 сомонӣ, номерошон ва вилонай. ба кадоми шумо агар маъқул аст ин рақамошон мондаги аст тамос кунед. шумо дам агар хеле мошинаи фурӯшӣ бошад албатта рӯй кунед, инам хеле реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст Badro Mercedes-Benz C-Class SHK ки американка гуфтаги аст соҳибшон соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази еврачора дорад. авиа моторош 2 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани. мошин мега кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 балон мегад пачка, аккумулятори нав, гази еврачор, электропакет, 4 диска, радной краска серебристи, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега нахаду американка мега сечка соҳибшон ам хел гуфта бо як борга бадорохтон аниқ када гирен. нархи мошина 45000 сомонӣ гуфтесиянд, бо арзон ам мешавад, омада аз пеш бинем мегад муомила мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон навистаги аст билайн, метавонед ки пурра маълумотча аз рақамошон гиред. номерошон билайн дар шаҳри душанбе 45000 сомонӣ, дар назди капоти мошин бо ягон чи муомила мекунем. аз шумо хоҳиш дорам ки тоқа одамони харидори конкретна лайкора гузоред ва навора дар ватсаби мотон подписа кунед. раҳмат барои дастгириятон. мошини фурӯшии навбатӣ аст Badro Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван намхели светои шоколадни соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиа моторош простой 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. ин намхели шоколадни свет 97 сол, 4 калпак, 4 балонаи 80%, магнитофон, салон шамсуд аст, мошин мегад нахаду. сирош намегад ман ба сум дар кора мегад мошина мефурӯшем бо нархи 28000 сомонӣ, бо арзон савдо ҳам карда мешавад. 28000 сомонӣ арзонтар ҳам метиҳем мегад мошин бошад, қарор дорад дар шаҳри Истаравшан ки шаҳри Урутепа мешавад. азиз шаҳри Урутепа номерошон Тиселай.
ба академияи шумо агар рафтатон агар наздиктон бошад ин рақамошон кор мекунад ва метавонед дигар маълумоташ аз соҳибашон гиред. Агар шумо мошини хар бошед дар комментария нависед кадом марка кадом соло мо ҷудо карда мемонем. Албатта шумо фақат лайкора гузоред ва сабр кунед. мошини гуфтагии шуморо мо ҷудо карда албатта пешкаши ҳар як кадомтон мекунем. мошини фурӯшии навбатии Cybertron ВАЗ 2106 советский аст ки мошинаи советский ва цвети сафед. соли бароиша 1995 сол гуфтааст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио моторш 1.6 литр коробка механика ҳолати мошин мегӯяд нахаду. ина мехоҳед 95 сола мошина мегӯяд сайсариш нахаду газ бензин кор мекунад мегӯяд ҳамаш ҳаста. хоб 4 калпак 4 балонаи 50% мегӯяд магнитофон салоса газаш хай бардорон яъне ки хали калбаса мегӯяд хали бардорон аз ин хали сасияй мошин мегӯяд тоқа суми холи дар кор мегӯяд нархи мошин 6500 сомонӣ 95 сол 6500 сомонӣ мошин қарор дар ноҳияи ашт. ба кадоми шумо агар наздик боша агар рафтода ин номерошон нависагаса тисела кор мекунад ё ки пешакӣ занг зад дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. лайкора гузоред ва навора позитсия кунед. албатта мошинаи гуфтагитонро нависед мо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатии Cybertron Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1995 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио моторш 1.8 литр гуфтааст коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хубае не ки мошин мегӯяд расход дора бардорон. барои ҳамин кадомтон агар ки суми зиёдӣ дошта бошед расход мекунед. мошин мегӯяд конкретна расход дорад. нархи мошина 12000 сомонӣ гуфтаанд. бо арзонтар карда метиҳем мегӯяд не ки мошин камтар расход дорад не ки нагуфтанд чай ҳамин хел расход дорад. 4 калпак 4 балонаи 60-70% дорад. салом шава тоза дӯстони азиз мошин мегӯяд хайли ҳам хели сайстина як дона сурат дошта қарор дорад дар ноҳияи ёвон. ва кадоми шумо агар маъқул бошад харидор ки бошад мошини расход ина номерошон тисел навистагааст кор мекунад метавонед одама ки дигар маълумотша гиред. тоқа одамони харидор мегӯяд беҳуда нороҳат накунад. мошини фурӯшии навбатии Cybertron ВАЗ 2109 молодежни аст ки соли бароиша нагуфтем бардин яъне ки солои навшуда мегӯяд не ки нагуфтян чандум солае. ВАЗ 2109 молодежни цвети сафед. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш 1.5 литри простой экономия коробкаш механикаи мошин мегӯяд нахаду 100% мегӯяд. номеро транзита мегӯяд 4 бал диска мегӯяд 4 балонаи пачка мегӯяд магнитофон салонамаш кор мекунад. мошин мегӯяд нахаду мегӯяд хеле ки дасти як одам нагаштага солои мошин мегӯяд солои навша не ки нагуфта чада не ки нав гуфтам хел навистиян. нархи мошина 11000 сомонӣ гуфтасиян. бо арзонтар мешавад омада аз пеш бинем мегӯяд муомила карда метиҳем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хурҷанди бостонӣ бардорон. ба кадоми шумо ки дар коса ин рақамошон нависаги мошини берасход тоза метавонед пурра маълумотша аз рақамҳои поёнбурда гиред. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира бошад равон реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.